Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, хоҳаракои меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам, ки ҳаматон хубу саломатен, дӯстони азизи ман. Дугонаҳои азиз, дӯстони ман, имрӯз мо акн ба хонае ки хуш кардем, гирифтем, ба ҳамуҷо рафтестем. Иншоалло, ки мекучем. Гуфтем, ба ҳамун хона камакак навор кунем, уборка, камакак тозакунӣ насиб боша. Чӣ хеле ман дар видео гузашта гуфта будам, ки вай чӣ мекунам, хонаҳоро навор мекунам. Рости гап, хонаҳо ба наворкуниам набуд, барое ки ягон таш маъқулам нашид, настроением полный парида буд. Барои ҳамо дига навор накардам. Хай, ахир ҳами хонае ки якум дидем, ҳамура гирифтам. Ки имрӯз мегӯм, биём, камакак слегка уборка кунем ва чизомона бикашем, бибарем. Либоси пармона, қак либосомона қатимон гирифтем, ягон чизе намепӯшидагира, кор намефармондагимона қатимон гирифтем. Ба чизе ки дар хона ҳастай, кӯҳна, мисол, чизои истифода бурдагӣ, масалан, паласи, дивани пиван, ба ёра ҳамаро мепартоем. И хонаро, гуфти гапҳоямон русо, ки с нуля, ҳамаро ай нол сар мекунем, худо хоҳад, иншалло. Инамиҷа чизои необходимыйро гирифтем, ними швабру, ҷорубу, пылесоса нагирифтем, барое ки уҷа вақте ки кучидем, бо уборка мекунем, тоза мекунем ва месупорам. Намефорам чирк чиркин ба хонадора бисупорам. Барои ҳамқа аввал иҷаро слегка уборка мекунем, чизомона мекашем, меорем ва уҷаро тоза мекунем. Хай, то охири видеоро қатимон бошен, иншоалло, ки мебинем мо чӣ кор мекунем. Дугонаҳои азиз, инаи як хонаш. Ман ӯ видео хушрӯ съёмка накарда будам, барои телефоном зарядка надошт, хушрӯ съёмка накардам. И як хонаша, иҷаро мегӯм, спальник детский кунам, хонаи кӯдако кунам. И хонаи детский барои кӯдако. Ҳоз беруна нишон диҳам. Ина берун. Иҷа берун мон. Дугонаи азиз, ӯ хона аи хона дурам нест, наздика кай. Ҳам мактаби кӯдакода хай ятшда наздика, тшда Дилнозаҷонда мактабаш наздики наздик шид. Сабринада ҳамун километр, ҳамун километр. Хай, барое ки ҳарди хона вайш километрошон якдигар дур нестанд. Леки мактаби Дилнозада наздики наздик шид, як 4 минут раҳ. Аввал як 10-15 минут раҳ буд, агар тез тез баравӣ, 15 минут раҳ бигем. Хай, оста баравӣ, як 20 минут, 25 минута мерасидӣ. Мактаби Дилнозада хеле хеле наздик шид. Баъд аиҷа як автобус, ау пешхонам чанд автобус буд: автобуси 2 буд, автобуси 611 буд, 612 буд. Бо камакак боло мерафтӣ, автобуси 3 буд. Ҳозир иҷаи пеши хона монда фақат як автобус мера, автобуси 3, тамом. Дига автобусҳои чимон дурдур шида, як 15 минут раҳ то остановкаи хонамона шидагида, 15 минут раҳ то остановкаи автобусҳои хонара. Хе, хонамо наздика, хе дуриам нест. Ана иҷа, дӯстои азизи ман, и залай. Хай, зала нишон дода будам. И чизои овардагимона, и ҳамун стол ҳаминҷа мондагиай, столу стол. Иҷа як бор дига хе нишон медиҳем. Ини залай. Ана ки иҷа, дӯстони азиз, балкона нишон дода будам. Хайда, уҷа бо берана нишон медиҳам. Балкона бинед, чӣ хел калони хушрӯай. Балконаш беҳад калони хушрӯай, бо чанд чита метавонӣ бимонӣ. Иҷа бо тарафи хонаҳай, ӯ параи хона буди, и тарафи хонаҳай. Инам хел хонамон калони хушрӯай. Хонамон ду хона буд, и се хонаҳай. Алҳамдулилло, се хонаҳай, балкон дора, уҷа балкон надошт. Гунои азиз, иҷа боша калидорша, калидорша бинед, хай калони хушрӯай. Чем калидори уҷа, аиҷа калони хушрӯай. Метавонӣ дар ини тараф оина монӣ, дар ин тараф оина монӣ, дар ону тараф чӣ монӣ, ягон прохожка монӣ. Хай калони хушрӯай. Вайш. Хай дигар ҷоша нишон додум. Вале иҷа ба як рӯз ду рӯз чӣ намешава, барое ки аҳволи чиёшона бинед, мегӯм ман камакаки краска кунам ами даро чиша, дароша ира бинед, дарош беҳад безеби бадам. Ёра мешум, аввал як бор тоза мекунем, баъд краска мекунем. Дарош безебан. Краскош безеб шидан, безеб не, краскошон безеб шидан. Ира бин ҳама кандагиай. Инам хел дугонои азиз. Хай мо да барори кор да ҳақмон дуогӯ бошем, ки мо тезтар ба кӯчем биёем. Уборка муборкара тамом кунем, моро дастгирӣ кунем, дугонои азиз. Лайк, комментарияро фаромӯш накунед. Ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед. Трезаро ҳои гуфта мемонам, фаромӯш кард. Трезаро ҳои монам, ки бӯи нами мекунам. Хел ҳоиш монам калон, ки як буш бирава, ки беҳад бӯи намияй. Вале инҷа корш бисёра, инҷа парда мегирӣ, карниз мегирӣ. Гуфтам ку айнол сар мекунӣ инҷара ҳамара. Барои ҳама оли ма ба як рӯзу ду рӯз кори хонаи ма тамом намешава, хариди хонаи марам тамом намешава. Барои ҳама оҳиста оҳиста ҳамаша худо хоҳад. Гуфтаги гапҳо барнем, бо як ҷои дига кор дуромадаги, моли ҳама чӣ рӯбарӯ шидаги. Кор, кӯчидан, ҳама рӯбарӯ, бо як ҷои дига дар курс хондан номнавис кардагим, ҳама короче рӯбарӯ шидаги. Ман намедонам, ака холаи ҳамакора ҳамаи кором нимкола мешаванд ё ки холаи ҳамакора ҳамаи корош ҷобаҷову тайёр. Хай намедонам, ака оқибат ба худованди бузургу меҳрубон. Холаи ҳамакора аҳволаш чӣ мешавад? Ҳозир мо либосҳои ҷангиро мепӯшем, насиб бошад корро сар мекунем. Ба мо барори кор, дугонои азиз, ба ҳақмон дуогӯ бошем. Дугонои азиз, чиёро нагирифтам ба ҳамин тозаи кор фармудаги нест, ба ҳамин ака чӣ мекунем? Аввал тортанак пуртанакуша мегирам ва уборка мекунем, ки чанд қадри одам буд. Ҷору обӣ. Ма ба ҳамон очаги агар то уборка накунам, ба пиласос хо мекунам, ахтозам уборка намекунам. Барои ҳама вақт ма ҷорубам қатимам. Ай соли ма олмон омадагим ҷоруб қатимам. Нағз мебинам ҷоруб ба вақтам. То ба ҷоруб тоза накунам, ба пиласос хо мекунам, ки тоза нест. Ё ба чӣ мегирем? Чангоро бигирем ва чӣ кунем? Дугоно бо нахандем, ки кроссовки ваем дигар нагирифтам, фаромӯш кардам. Тапочкома бигирам, тай кроссовки. Хай ҳеҷ гап неудобниям нест, фаромӯш кардам бигирам. Гуфтам аз сатри либосҳо мегирам, сатр мегирам. Мусра бинем, мусра бинем. Барои ҳамин ман пешаи кӯчиданам тоза мекунам, уборка мекунам, ки ҳамон соҳиби хона касе ҳаст, ҳақорат накунам. Тамошобино, ма уборкамона тамом кардем. Тамомам не, хай бовар ка ҳушмон рафт ай уборка кунера. Ӯ қака чиркинам набудад, не ки хеле таби одам намекашад. Ҳамаро даҳборӣ руфтам, чун руфтам, бо дарора шакидам, трезора ҳоле накардам. Фақат ҳозир руфтам, дарора шакидам, Тамом, дига ягон чӣ накардам. Бисёр вақтам дар ҳами чӣ рафт? Руфтан. Руфтам, руфтам, ошим рафт ай руфтана бахтам. Ана ҳозир як насиб бошад. Инаи дарора чӣ мекунем? Краска мекунем. Ҳамаи дарора шуштум. Бин тоза шид, алҳамдулилло. Акиёра краска мекунем, баъд мегзарем бо ба ягон кори дига. Полмола нашакидем, фақат руфтему чӣ кардем? Дарора шакидем. Кӯдакҳои бечора қати монда шидан ба ёрам. Ина краскаи гирифтагӣ мо нами барои чӯвай. Краскаи чӯв барои дарои чӯвӣ. Пластико да намеша, трезомо пластика и ваёмон дарай, чӯвия даромон. И барои фақат дари чӯвӣ. Кушош мешавад. Ин щётка мо хеле гирифтем. Якта щёткаи вай гирифтем. Намедонам кадомиш қади хушрӯ мешава, хай намебай. Гирифтем баъд дига. Кани щётка Диноҷон? Тынка кудай. Ягон чи разводить намекунӣ, ягон чӣ меган. Пеш дар мисол Тоҷикистон краскаи ғавс боша, ягон аттестони ягон чи қатиш мекунӣ ки тынк шава. Ира бинем, мошалло тынкакай. Мо и щёткаро гирифтем, и щёткаи тынка майда ҳак будай барои чи хай барои кунҷои дарда, барои шакидани кунҷои дар мешавад. Тамом кардем. Барои кунҷакош мешавад. Хай мо мерем краска кунӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Қадам неки да боло намерасад. Магарам барои хотири краска қадам паста қадам баланд мегирем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Қоқ мешава, безеб мешава. Дугонаҳои азиз, ина мо краскаи дарора тамом кардем. Ман фақат ай дарун дара кардам, барое ки берунаш хушрӯя, ки ҷои ми дар безеб буд. Инеҷара бинем, маълума ҳолам вай кардагим, ҳолам маълума чи ҳамун ҷои кандагиёша кардам, фақат не ай дурун кардам. Хай дугонаҳо боҳо бутен. Не ки поёнода камака ки чикондам, хай насиб иншоалло ёра тоза мекунем, мегирем. Ай берун бинен чия худаш краскаш хушрӯай. Берунша чақа нашидем, барое ки краскаш хушрӯай. Ана иҷа бошад, дугонаи азиз, ина гуфтам ку ман ки ҷои хирошидагию кандагӣ ҳамон ҷоро мекунем. Ина бинен, агар маълум бошад вай кардам. Хай хеле ай пешина беҳтар шид. Хай ман ай дасти ман ҳамиқа меоям. Бовар кун, мо одами чӣ тарафа ине ҷорам ки ҷои хирошидагию кандагӣ буд, ҳамаро краска кардем. Свети телефона киштум, гуфтам рӯшанӣ да хушрӯ меяд намеяд. Ина инаи тарафшам кардам. Кӯтоҳи гап ки ҳами ки ҷои кандагӣ буда чӣ буда ҳамонҷоро кардам. Ина и дари дуюмаш бинед, мошалло хела хушрӯ шидак. И краскаи худша и ира бинед, шакидамаш чӣ хел тозаи хушрӯ шид. Дугонои азиз, ишам ду дара айдарун кардам. Ина ишам айдарун краска кардам. Ёра ҳамаро айдарун кардам, берунашро чақа нашидам. Яъне кухнира айдарун кардам, барое ки дарунаш чӣ хела авқот павқот мекунем, ки рӯған пуған чи сероному вай рӯған мемона, бӯи рӯғану бӯи чи мо доғи рӯған ира айдарун кардам. То ҳами плинтусоша ҳамаи чиша ира айдарун кардам, ай берун чақаш нашидам. Иш ай беруна. И беруни дари кухне ира чақа нашидам. Ана михел дугонаи азиз, дигар дари ваннара чақа нашидам. Дари ванна тозаи хушрӯи сафеди хушрӯ буд вая чақа нашидам. Хайр дугонаи азиз, дар ҳаминҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Раҳмати калон ба ҳаматон, раҳмати Аллоҳ барои дастгиритон, барои комментариҳои хубтон, барои лайкотон, барои касоне ки меҳмони нав шидиянд. Хушомадед мегӯм ба қадамо ба каналмон. Ҳаматона ҳаматона, яъне ҳаматона, хуб подписчики навен, хуб подписчикои пешинен, ҳаматон қадамотон болои дида, ҳаматона дӯст медорам. Раҳмати Аллоҳ. Иншолло ки оли як рӯз чӣ мекунам, видео мекунам, насиб боша ба подписчикои нав қати шинос мешавам. Худо хоҳад, иншаалло интизор бошен. Яке ба наздикиё нехай камакак дертарак, барои ки ози да кашокаши бор да ми даводави зиндагӣ овораем. Ози касе ки агар ранги ма ба кӯча мефаҳмад ки чӣ хел қинай, тем более бо ма як одамам. Ба худо айси пухтани авқоти корҳои хонаохӣ, айси даводави мағозаҳо рафтан, айси борора ҷамъ кардани хона, кашида овардани иҷа, иҷаро уборка ку хаями худо мефаҳмед. Кадоме ки агар мисли ман хел кӯчидагӣ боша бо кӯча мефаҳмад ки чӣ хел қинай зиндагӣ. Барои ҳамин насиб боша ба рӯзои наздик худо хоҳад камакак корум сабук шава. Иншаалло бо подписчикои нав шинос мешавам. Худо хоҳад интизор бошен видеои нава. Хайр, дар амони худо, худо нигаҳбонатон. Дар ҳақмон дуогӯ бошен ва подписатсия кардана ҳатман фаромӯш накунед, барои он ки канали мо пеш бирава ва видеои ҷолиб ҷолиб ба шумо пешниҳод кунам. Хайр, то влогои оянда. Худо нигаҳбонатон.